салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо имрӯз дар канали фирӯз фл қарор доред ва имрӯза мавзӯе ки мехоҳам барои шумо ҳамсӯҳбат шавем, ин дар мавзӯи фаберлик аст. бизнес кардан дар ширкати фаберлик, кор дар фаберлик. имрӯз якчандта хубиҳои ин бизнеса мехоҳам барои шумо фаҳмонам, азизони дил, ва боварӣ дорам ки барои шумо писанд мебиёяд ва шумо низ ҳаракат мекунед, кӯшиш мекунед ки дар ин бизнес фаъолияти худро шурӯъ намоед ва соҳиби даромадҳои калон шавед. медонед, якум хубие ки ман мехоҳам барои шумо қайд кунам ин аст ки дар фаберлик шумо дар давоми як сол 18-19 маротиба даромади пулӣ мегиред. масалан, агар дар ягон корхонаи оддӣ шумо кор кунед, як сол 12 моҳ аст, дар як сол шумо 12 бор маош мегиред. фаберлик ба шумо дар давоми як сол 18-19 маротиба маош мегиред. барои чӣ? барое ки даромаднокӣ дар ҳисоби шумо пардохт карда мешавад аз ҳисоби ҳамин таварабароте ки шумо мекунед. мақсад қатъи командатон чӣ қадар обороти зиёд кардед, яъне шумо маҳсулота барои худатон харид мекунед, ин дигар одамонам даъват мекунед ки штоби ки вайёрам барои худашона харид кунанд. ва ҳамин хел чӣ қадаре ки дар давоми ҳар як каталог шумо ва командатон маҳсулоти зиёдтар харид кунед, яъне ҳаҷми харидатон зиёд шавад, ҳамон қадар компания шумода бисёртар пул медиҳад. як каталоги мо 14 рӯз ё ин ки 21 рӯз давом мекунад, яъне ё 2 ҳафта ё 3 ҳафта. ва ҳамин хел дар давоми ҳамин як каталог шумо чӣ қадар бал кардед, яъне объём ҳаҷм кардед, ҳамон қадар шумо даромади бисёр мегиред. яъне даромаддокӣ дар фаберлик ҳар 2 ҳафта 3 ҳафта мешудааст, вобаста аз меҳнату ҳаракати шумо. баъдан дӯстони азиз, боз мехоҳам як чиз дигарро барои шумо хотиррасон намоям ки фаберлик як хубии дигараш дар он аст ки инҷа ба шумо на танҳо даромади пулӣ ба даст оварда метавонед, дар инҷа шумо метавонед ки шахсияти худатона бисозед, шахсияти худатона инкишоф диҳед, ҳамин личности ба қувват шавед, лидери ҳақиқӣ шавед, шахсияте ки дар зиндагӣ метавонад ки роҳи дурусти худаша ёбад. ана ҳамин гуна шахсият шуда метавонед шумо дар фаберлик. як чизи оддиро шумо диққат диҳед, бисёре аз одамон мегӯянд ки фаберлик дурӯғ аст, фаберлик намешавад, дар инҷа шумо банкрот мешед. ман мехоҳам барои ҳамин одамое ки ҳамин хеле суханҳоро гап мезананд ё ҳамин одамое ки ҳамин хел фикр доранд, як чия гап занам ки агар фаберлик дурӯғ мешуд, агар ки дар фаберлик пули калон кор карда намешуд, агар ки дар фаберлик одамо сифати зиндагишона иваз намекарданд, ин қадар одам дар ин бизнес набуд. шахсан ман худам вақт ма сарф намекардам ки омада дар ин ширкат бизнес кунам, омада дар ин ширкат мисол команда кунам, штоби ки даромад гирам. ман вақт ма сарф намекардам. ягон одами дигарам вақташа сарф намекард, намеомад дар инҷа бизнес намекард. инҷа ба реҷаи шумо озод аст. яъне чӣ қадаре ки шумо зиёдтар ҳаракат мекунед, зиёдтар пешравӣ мекунед, ҳамон қадар даромадтон зиёд мешавад. ё чӣ қадаре ки агар шумо ҳаракатон кам шуд, и даромадам кам шудан мегирад. инҷа ба ҳамаш вобастагӣ дорад аз шумо, дӯстони азиз. баъдан боз як чиз дигара ман мехоҳам барои шумо қайд намоям ки фаберлик як хубии бениҳоят олӣ дорад ки дар тамоми табақабандии ҷомеаи аҳолии махсусан Тоҷикистон маҳсулотҳояш нархаш дастрас аст. яъне масалан табақаи камбағал, табақаи миёна зиндагӣ мекарда ва табақаи сарватмандон боён аз фаберлик метавонанд ки маҳсулотҳои хоси дилашонро дастрас карда, харидорӣ карда гиранд. ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? ин як хушхабари олии дигар аст ки мо шумо дар кадом сатҳи зиндагие ки бошем фаберликда бизнес карда метонем, новобаста ки шумо дар кадом сатҳи зиндагӣ ҳастед. ва шумо дар ин бизнес метавонед ки новобаста тамоми одамое ки мешиносед дар ин бизнес даъват кунед ки вай камбағал аст, миёна зиндагӣ мекунад ё ин ки бой аст. медонед дӯстони азиз, мову шумо дар кадом сатҳе ки бошем набошем, дар хонамон сар мешӯем, либос мешӯем,
посуда мешӯем, хона уборка мекунем, гигиенаи шахсия риоя мекунем. ва ҳамин маҳсулотое ки мо шумо ҳар рӯз истифода мебарем, ҳамин маҳсулотҳоро мо метавонем ки аз Faberlic харид кунем. И дигар одаморо низ даъват кунем ки ваёрам аз Faberlic харид кунанд ва аз ҳисоби тамоми хариди командаи мо компания барои мо шумо вознаграждение, яъне объёмная скидка медиҳад, яъне даромади пулӣ медиҳад. ин бад аст. коре ки дар Faberlic кардан дар кор, ҳамин кора мо шумо бе Faberlic мекунем, лекин мутаассифона ҳеҷ кам мо шумо да пул намедиҳад. масалан аз як мағоза як либоси хуб мехаред, барои шумо писанд мебиёяд, якта дӯстатон гап мезанад ки аз куҷо харидӣ, шумо гап мезанед ки аз фалон мағоза, ваям меравад харид мекунад. ҳамон мағозачи шумо да ягон сомон метиҳад? албатта ки наметиҳад. ё масалан ягон ресторан меред, хӯрокоша мехӯред, барои шумо писанд мебиёяд, ҳамин ресторанам меред, шумо дар байни дӯстону наздикотон реклама мекунед ва ёрам мераванд аз ҳамунҷа мисол мешинанд мехӯранд. фоида да кияй? албатта ки дар соҳиби ресторан. ҳамин рекламае ки дар Faberlic кардан дар кор барои даромади пулӣ гирифтан, ҳамин рекламаро одамо ҳар рӯз кардестанд, лекин мутаассифона бепул. ҳамин чиза Faberlic да омада кунед, пул кор кунед, тамом. яъне мову шумо маҳсулота барои худамона харид мекунем, скидка мегирем, просто фарқият чай мағоза, скидка мегирем, тӯҳфа мегирем, маҳсулоти босифату ҳалол мегирем, истифода мебарем. И дигар одамоам даъват мекунем ки шитоби ки ваёрам барои худшона маҳсулотҳоро харидорӣ кунанд, скидка гиранд, тӯҳфа гиранд, маҳсулоти босифат. ин хубиёро шумо да одамо наметиҳед, компания метиҳад. шуморо барои рекламаи кардагитон пул метиҳад. инҷа ба дар кор нест ки шумо ягон кӯҳ клан кунед. инҷа ба дар кор нест ки шумо масалан бисёр модарон хоҳарон агар тамошо кунанд, дастотонро дар оби хунук занед. инҷа ба дар кор нест ки дом созед, агар бачаҳо мардо тамошо кардеста бошанд. инҷа ба фақат шумо суҳбат мекунед, фақат реклама мекунед, фақат информатсия метиҳед, одамода мефаҳмонед. и аз ҳисоби ҳамин фаҳмондантон, аз ҳисоби ҳамин хел маҳсулота истифода бурдану дар дигаро предлагат кардан, компания шумо да пул метиҳад.